Тимнит. Чо кардӣ? Сумакаймети. Ҳафтаи дига? Ну, ҳафта гуфтам, ди ҳафтаи дига. Оз як пистолетим нест, айда, агар не тирд мезанам. Ой, на ма пистолет ма дута оварда буд, ага бифорад, ага не бикушаш. Короче, наиш барои нигеруе, наиш барои сафеду. Ага бифорад нигера бикуши, ба ина лучше бипеш хушу мезанам. Не мана мефроера сразу гур кунам. Айна как раз ма бел дорум, ага форад гуруш кунам, ҷа қавристон рафтем. Эне ки натури намҷа да қавристон ай. Ҳа, да як ҷойро дорӣ? На, ва как охи ай драв омадам, на бела ай унҷа гирифтаги ма охи. Пата як ҷо пайдо шуд, гум шай миси? Э, ман дилам месӯзад ай. Ҳози амало мебуда, мехондуш, ба гуруш мекард. Ҳоза сар накунем ма. Салом алейкум, бародаро. Ма амалои пеш пешум ҳама истурора аз ёд медонам, честное слово. Хай, чикор мекунем, бародар? Раҳмат, раҳмати калон. Хай, чош кунем, печонемш. Худованд тура бибахша. Ина ма бели боби гира биги, бобим сапожнике буд. Бахшиш ҷон, дер кардам. Вечно ту дер мекунӣ. Бема зиқ шидӣ, ҳа? Чӣ? Ма бо ҳамин ту зиқ шидам? Ҳа, медонам, зиқ шидӣ. Хта тема кардӣ неки. Биё шарт ба 20 ми. Э, 20 сомон ма агар медоштам, тура писанд намекардам. Чӣ гуфтӣ, ҳаромӣ? Чизе фаҳмидӣ? Гӯш ки, ман раҷа мат ягон прошмандовкаем бо махт ман раҳ наёфтагим, ягон рӯз халиу халӣ накунӣ, чилик пилик та нашканам бо, фаҳмидӣ? Адухта ту натури девона будай ку. Бахшиш пурс. Э, биё моне. Бахшиш пурс бегӯ. Шеър бихон. Шеър бихон. Чӣ хали? Шеър бихон. Яъне ма бахшиш. Бугӯ дӯсту медорӣ. Дӯстакат медорам. А намехе. Бо бихон. Бе ту наметонам. Бо. Фақат тура мехоҳам. Дуо бикӯ, тез ки бихез, дуо бикӯ, яҷоя шавем фақат. Тез ки. Омин. Худои худовандо, ман намедонам барои чӣ ман айра дудагӣ, чӣ гуноҳ кардагиам, не ки ҳазор бор шукр мекунем, ки айра бадтар шанандаӣ. Ҷони ман. Э, дар куҷо мегардӣ ту? Қатъи ки? Қатъи акому. Қатъи оттар набудӣ? Охи ман. Чӣ ман? Ман тура чанд бор гуфта будам, ки вақте ман айдрав омам, овқот бояд тайёр бошад. Даф шаб рамадая ширчоки мочахар. Қурбонам, чӯяте? Ҳозир, Ҳиҷронҷон. Куя зашка ширчоя дуруст ки? Ина я секунд. Фададаани ситора ғалтидес, орзу кардан дар кортез. Ман мехоҳам интернет дар Тоҷикистон арзон шава. Бля!